дуруд бинандагони азиз, барномаи бо лаззаттарини Сафина лазиз аст рӯи экранҳои ҳар яки шумо. мегӯям барои як мард 40 ҳунар кам аст ва меҳмони навбатии барномаи мо низ аз зумраи ҳамин гуна мардҳост. хуб, дорандаи чандин ҷоизаву сипосномаҳо, алочии фарҳангу маориф, директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ноҳияи Рӯдакӣ, ҳунарманд, ошпаз ва билохира марди 40 ҳунар Маъруфҷон Ҳаитов. хуб, салом алайкум устод, шуморо ба барномаи хеш хушомадед мегӯем. ташаккури зиёд ки маро ба ин барнома даъват намудед. ба таҳиягарони ин барнома низ ташаккури худро мерасонам. хуб, чунончи медонем барномаи мо барномаи лазиз аст. ҳатман ки бояд ягон чи омода кард. бо чӣ дастовез имрӯз омадед? чӣ хеле ки шумо дар рӯи миз мебинед маҳсулотое ки мо дар ин ҷо омода кардем. ин маҳсулотҳо ҳамаш маҳсулотҳои тару тозае ки мебинед маҳз барои ҳамин хӯроки имрӯза омода мекардагии мо аст. ман мехостам як хӯрок омода кунам байни кабоби дампухт ва дамлама, яъне барои шахсиятҳое ки бемории фишорбаландӣ доранд, шахсиятҳое ки бемории диабети қанд доранд, ин хӯроки мо бениҳоят барои ин инсонҳо тавсия дода мешавад. яъне ки хӯроки парҳезист. хӯроки парҳезист. биёед шурӯъ мекунем. фарқияти хӯроки шумо аз кабоби дампухту дамлама дар чист? фарқияти хӯроки мо дар он аст ки дар ин хӯрок мо об илова менамоем ва аз ҳамин лиҳоз хӯроки мо парҳезӣ мешаваду каме ҳам гӯшт мулоим мешавад. хуб, шурӯъ мекунем. хуб, шурӯъ мекунем. сараввал якум қабат чиро мегузорем? якум қабат мо пиёзро мегузорем. чун анъана мо реза кардани пиёзро бар дӯши меҳмон мегузорем. шумо худатон пиёз реза кунед, ман чӣ кӯмак кунам? шумо ба ман суҳбатҳои хушуговории худро дариқ надошта гузарондан гиред. дар ин ҷо бояд шумо як савол медодед. барои чӣ сараввал пиёз? барои чӣ сараввал пиёз? бале, барои он ки пиёз об кушояд ва ҳама он маззаву лаззате ки дар худ дорад аз поён ба тамоми намудваи сабзавотҳо мерасонад. беҳтарин. ана акум боз дар ин ҷо саволе ба миён омад ки барои чӣ маҳз омӯзгор ин касбро интихоб кардед? касби омӯзгориро? касби омӯзгориро оилаи мо ҳама омӯзгор аст. модарам омӯзгор аст, хоҳарам омӯзгор аст. вақте ки ҳама омӯзгор буд, ба ман оилаи омӯзгор доданд. боз завҷаам низ омӯзгор мебошад. барои чӣ омӯзгориро пеша кардам? барои он ки аз хурдӣ дар дилам ҳаваси ҳамин касб буд. дар боғча омӯзгори дӯст дошта доштам. дар муассиса низ вақте ки ба синфи якум омадам, роҳбари синфамро бениҳоят дӯст медоштам ва ҳамон касбу коре ки омӯзгорҳо мекарданд, ҳамон даврае ки мо мехондем, дар дилам як меҳру муҳаббате пайдо шуду касби омӯзгориро пеша кардам. ҳар як нафаре ки як касбро ихтисоси худ мекунад, албатта ки як нафаре ҳаст ки идеали худ мешуморад. хуб, ана ҳамон аз миёни падар, модар ва ё омӯзгорони мактаб кӣ буд идеали шумо? идеали ман модарам буд. модаратон? омӯзгори чӣ кадом фан ҳастанд модаратон? модари ман китобдор аст. модари ман аз аввал, яъне ҳар як модар худ омӯзгори фарзанди худ мебошад, омӯзгори аввалини фарзанди худ мебошад. дар зиндагӣ тамоми касбу кор, тамоми ҳунарро низ ман аз модарам омӯхтам. ва аз хурдӣ бо якдигар кӯмак мекардему ва тамоми пастию баландию хурсандию ҳамаи зиндагиро бо модарам паси сар кардем. хуб, пиёзро гузоштем. баъд аз пиёз гӯштро. марҳамат. ҳатман ки бояд дар ин хӯрок гӯшти гов истифода шавад? аз табу завқи ошпаз вобастагӣ дорад. яъне ки метавонад гӯшти гӯсфандро гӯшти буз ва ё ки гӯшти мурғ. гӯшти мурғро. беҳтарин. касе ки чӣ бо ҳамин тарз бояд бошад. бо ҳамин тарз бояд бошад. чун дампух аст, дампаз аст, зуд мепазад. зуд мепазад. беҳтарин. мегӯянд ки касб барои инсон бояд ишқ бошад. хуб, ана ҳамин касби омӯзгорӣ
ишқи шумост ва ё манбаи даромад? касби омӯзгорӣ ишқи ман аст. агар ишқ намешуд ман ин қадар сол дар ин соҳа кор намекардам. чанд сол аст ки директори муассисаи таҳсилоти умумӣ? зиёда аз 10 сол шуд директори муассиса мебошам ва 18 сол аст ки ҳамчун омӯзгор фаъолият мекунам. медонам ки бар замми ин бо шумо ҳунари сарояндагӣ ҳам доред. бале, аз хокаҳои хушбӯйкунанда истифода мекунем. ман ин гуна бекор шита наметавонам. бигӯед ба шумо чизе ман намехоҳам ки шуморо ташвиш диҳам. шумо суҳбатҳои зебо. ман дар хона низ рӯзҳои истироҳат, рӯзҳои идҳо худам хӯрок омода мекунам ва аҳли оила ҳамаи занҳои хонаро ман ҳамон рӯз истироҳат медиҳам ва хӯрокро худам низ омода мекунам. аз син чанд солагӣ хӯрок пухта метавонед? хӯрокро агар хато накунам аз синфи 2 будам омода мекардам, барое ки модарам бисёр вақт дар кор буд ва намехостам ки модарам аз кор омада азоб кашаду ҳама вақт хӯроки тайёр омода мекардам. намедонам касби ошпазӣ низ дар дилам аз хурдсолӣ бошад, намедонам аз кай бошад ки бениҳоят дӯст медорам касби ошпазиро низ. пас барои чӣ ошпаз нашудед, сароянда нашудед? яъне ки касби омӯзгорӣ, ишқи омӯзгорӣ чун гуфта гузаштед, волотар аз ҳамаи ҳамин буд? ишқи омӯзгорӣ волотар аз ҳамаи касбҳо дар дилам буд ва ҳоло низ дар дилам аланга мезанад. мехоҳам ки зиёдтару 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 зиёдтар кор кунаму дар пешравии ҳамин давлату мамлакат саҳми худро гузорам. беҳтарин. аз сини чанд солагӣ суруд мехонед? суруд аз сини боғча мерафтагӣ. бе ман ягон чорабинӣ намегузашт дар боғча. дар саҳнаҳои калони ҳунарӣ баромад кардаед? бале. дар кадом чорабиниҳо? дар куҷо? дар ҳамаи чорабиниҳо қариб баромад мекардам. дар кадом жанр суруд мехонед? эстрада. зиёда аз чанд суруд сароидаед? хато накунам агар 16 суруд. ҳамаашро хуб дар хотир доред? дар хотир дорам ва зиёдтар ҳамаи оҳангҳои ман зиёдтар аз Саъди Қаламдаров мебошад, чун устоди аввалини ман дар соҳаи санъат Саъди Қаламдаров мебошад. омӯзгорӣ бисёр касби душвор аст, аммо ифтихор аст ва бузургию мондагории ҳамин касбро шумо дар чӣ мебинед? бузургиро дар он мебинам ки вақте ки дар дохили синфхона медароям, ман худро ба монанд як моҳие ки дар баҳр шино мекунаду канора надорад баҳр, дар ҳамон ҷо ҳис мекунад. яъне вақте ки ба хонанда илм меомӯзонӣ, ба хонанда таълиму тарбия медиҳӣ, як аввалан кайфият дорад, дуюмин вақте ки дар ягон соҳа, дар ягон касбу кор шогирдатро мебинӣ, ҳамон вақт баъд ба саволи шумо ҷавоб гуфтан мумкин аст. то имрӯз дар соҳаҳои гуногун шогирдони ман кору фаъолият менамоянд. шогирдони зиёд қариб ки кам, шумораи кам дар кам аст ки ба соҳаҳои кишвари мо фоидаашон намерасидагӣ қариб ки шогирд надорам. омӯзгор низ ҳаст, ронанда низ ҳаст, тоҷир низ ҳаст, дар синамо низ журналистоне ки фаъолият менамоянд имрӯз якчанд то шогирдони ман мебошанд, хусусан дар ҳамин телевизиони Сафина. худатон ҳам дарс мегӯед ба талабагон? худам ҳам дарс мегузарам. аз кадом фан? аз фани география дарс мегузарам. бузургон мегӯянд ки ҳалолтарин нон ин нони омӯзгор аст. хуб, фикри шумо дар ин бора чӣ гуна аст? фикри ман дар ин бора ҳамин мебошад ки яъне аз аввал омӯзгор фақат ба таълиму тарбия машғул ҳастанд ва ҳама вақт ба роҳи рост ҳидоят менамоянд. қаламфури булғорӣ бояд ҳатман илова кунем ё ин ки вобаста ба табу завқи ҳамон қаламфури тез ба табу завқи ҳамон шахсу ва таъмашро бо хушбӯйтар менамояд қаламфур.
аз намуди зоҳирияш ки хеле хӯроки болаззат аст. бо баъдан мечашем. баъд аз пухтан мечашем. Шумо бояд чанд маротиба ҳамин хӯрокро дар хона омада кардаед? ин хӯрокро ман гуфтам ки дар боло чӣ хел ки қайд кардем доимо дар рӯзҳои яъне ки зуд омода менамоям. ҳар бор таъмаш як намуда аст ё ин ки таъми хӯрок ҳар дафъа ҳар хел меояд. барое ки баъзе вақт мешавад ки ман шояд булғории сурхро дастрас наменамоям ё ки дар ин ҷо шояд помидори чериро дастрас наменамоем, яъне дар ҳар як омода кардан дар ҳар як пухтан як чизе ё камӣ мекунад ё изофа мешавад. дар ин ҷо мо як банчаи пудинаро мемонем ки барои чӣ як банча камтар талхмаззатар мешавад агар пудина зиёд дар ин ҷо вой кунем. чун ошпаз ҳастед ба кадбонуҳои дар он тарафи экран буда чӣ тавсияҳо медиҳед? марҳамат. ман як чӣ гӯям махфияти хӯрокпазии худро гап мезанам. ҳамин хокаҳои хушбӯйкунандае ки ҳаст, ман зиёдтар ҳамин хокаҳо ва тухмиҳои растаниҳое ки дар тоҷикистони азизи мо мерӯянд, ман ҳаминҳоро ҳамаша бисёр вақт худам омода менамоям. хокаи хушбӯйкунанда яъне омехта карда ба блендер қатъи ба воситаи блендер майда карда омода карда мемонам. фақат дар рӯзҳое ки дар кор мешавад вақтро кам истифода бурдан пас ман хокаҳои худро истифода мебарам. воқеан ҳам бинандагони азиз, кадбонуҳои муҳтарам, ҳамин хокаҳои хушбӯйкунанда таъму лаззати хӯрокро дигар мекунад. ин аст ки ошпазҳои моҳири ҷаҳонӣ аз ҳамин гуна хокаҳо зиёд дар хӯрокҳояшон истифода мекунанд. хусусан мардуми шарқ зиёд истифода мебаранд. равғани маскаро ба ман диҳед. равғанро аз болояш илова мекунем. чӣ қадар барои анамин миқдор? барои ҳамин миқдор 220 грамм бас аст. ҳатман ки бояд равғани маска бошад. ҳатман равғани маска бошад. бале. беҳтарин. хӯрокҳоро аз куҷо омӯхтед? омода кардани хӯрок? зиёдтар хӯрокҳоро худам дида ягон касро баъд баъзе маҳсулотҳоро каму зиёд карда ҳамин хӯрокҳоро омода менамоям. яъне ки аз пеши худ бо чизе илова менамоям. бале. об чӣ қадар лозим меояд? об аз вобаста андозаи дег. шояд баъзе одаме ҳаст ки деги хурд истифода мебарад. чун шумо ошпази моҳире аллакай медонед ки ба чӣ қадар сабзавот чӣ қадар об лозим аст, вале бинандагони мо шояд ин чизро хуб надонанд. дар ин ҷо мо сабзавот зиёд дорем, яъне агар об зиёд андозем обаш зиёд мешавад, агар кам андозем обаш кам мешавад. вобаста аз андозаи дег гуфтем ку. лекин дар ин ҷо ҳоли тамоми сабзавоти мо оби худро мебаронанд. дар оила чанд фарзанд ҳастед? дар оила мо 2 нафар ҳастем, худам ва хоҳарам. хоҳаратон ҳамин ҳунарҳое ки шумо доред ҳамин ҳунарҳоро доранд? хоҳарам ҳамаи ҳунарҳое ки ман дорам ба ғайр аз овозхонӣ дорам. вай кас суруд хонда наметавонад ё ки намехоҳад ё ки нахондааст ягон бор. чун гуфтед омӯзгориятон ин меросист, яъне ки аз падару модаротон оилавӣ ба шумо мерос мондааст. сурудхонӣ чӣ дар оилатон ҳаст? нафаре ки модарам суруд мехонад бо ман дар сатҳи хона. танҳо дар хона? бале, мо бо ҳам суруд мехонем бо модарам зиёдтар. дар интихоби касб зиддият пеш наоварданд? мо дар хона ҳама якҷоя ҳар як коре ки пеша мекунем ё ки ҳар як коре ки мехоҳем анҷом диҳем бо якдигар маслиҳат мекунем. ҷумъаи бо маслиҳат ҳеҷ гоҳ кӯтоҳ намеояд. бале. хӯриши омодакардаи мо марҳамат. бонувони азиз, бубинед меҳмони мо чӣ гуна як хӯриши зебову хушмазза фикр мекунам. хӯриши тобистона омода кардан. бале, аз намуди зоҳирияш аллакай маълум аст ки чӣ гуна мазза дорад. хоб мечашем аз маззааш ҳатман ки ба шумо мегӯем. ғайри жанри эстрада боз дар кадом жанрҳо суруд хонда метавонем?
дар жанрҳои халқӣ хуб кам сурудҳои классикӣ. хуб ҳозир метавонед дар дилхоҳанд замин жанрҳо як суруд хонда бошед. ای چهره زیبای تو رشکی بوتانی آذری ای چهره زیبای تو رشکی بوتانی آذری هرچند وصفت میکنم در حسن از آن بالاتری. خب از شاگردانتان در مکتب یگان نفر کسب شما رو پیشن؟ در آزمون اوریون سامانیان تاجیکستان و غیره ها اشتراک کردم. با کدامی از هنرهاتون؟ با هنر راوی برنده و یا سراینده؟ سرایندگی اشتراک کرده بودم. یگان جای نمایان رو اشغال؟ جای نمایان رو اشغال کرده بودم. بهتر. با سراییدن سرود هندی بود در اونجا. با دیگر زبان ها هم سرود خونده میتوانید؟ خیر در وقتی سرود خوندن باید آوازخوان با تمام زبان ها سرود خونده تواند. می شود که در یگان معرکه چورابینی اشتراک میکنه که مهمان ها از دیگر دولت ها از خارجه اشتراک میکنند در نزد وی ها با زبان های خود آنها سرود خواندن به نهایت خوب می شود. وقتی که با دیگر زبان سرود میخونید مضمون و منطق همون سرود رو میدونید؟ اولا باید مضمون منطقی همون سرود رو دونستن در کار هست، برای که وقتی که سرود میخواند انسان احساساتی همون سرود باید به بیننده به شنونده داده توانی. بهترین. خب چون سرود هندی میخوانم گفتید میتوانید این لحظه برای ما خونده باشید؟ واوا सबसे खूब है वावा मेरा महबूब है वावा चांद सा खूब है वावा हाँ हाँ. بهترین صدایتون خسته نباشد. تشکر. خب خوراک ما هم فکر میکنم آماده شد. بله آماده شد. میبرداریم؟ میبرداریم. بینندگان عزیز برایتان یادآور می‌شویم که شریک برنامه ما هستند تمغه مرمری، شرکت وطنی استحصال کننده محصولات گوشتی. محصولات گوشتی این تمغه را از تمام مغازه‌های کشور دسترس کرده می‌توانید. مرحمت می‌چشید. آماده کردن از جانب من و چشیدن و بها دادن از جانب شما و تماشابینان میباشد. تشکر. میگویم خوراک رو اگر از گوشتش شروع کنید. چگونه آمد؟ خیلی بلازد. مرحمت خودتون هم بچشید. چشیدم. در اینجا آبی خوراک رو الهیده گرفتیم، برای که بعضی آدمایی هستند کلانسالو هستند زیادتر دوست نمی‌دارند گوشت و با مانند شوربا برین الهیده گرفتن موندیم. حتما که باید آبش الهیده باشد. با خواهشی همون شخصی که خوراک آماده میکند یا که طب و ذوقی استعمال کننده. خیلی خوراکی بامزه. حتما که توصیه میدهم کدبانوهای ماهر در خانه های خود چنین خوراک ها برای خانواده خود آماده کنید. خب در انجام برنامه همچون تعلیم دهنده همچون آموزگار توصیه شما به جوانان؟ همچون آموزگار توصیه من به جوانان زیاد کتاب خوانند، مطالعه کنند، زیرا که در دنیا یگانه مملکتی است که برای کتاب مطالعه کردن مبلغ میدهند. یعنی زیاد کتاب خوانند، با طرز حیات سالم مشغول شوند، با خوراک‌های تر و تازه استعمال کنند. یعنی زیرا که تاجیکستان عزیز ما
دارای امکانیت‌های بزرگی میباشد که همه میوه و سبزیجات‌های ما طبیعی میرویند و استعمال زیادی محصولات‌های طبیعی رو توصیه میدهم. واقعا همین موسم میوه‌های تر و تازه، سبزیجات و کبودی‌های موسمی در بازارهای ما فراوان است. بینندگان عزیز، غذای سالم استعمال کنید و زندگی با سعادت داشته باشید. تا برنامه‌های بعدی، خیر.